қарор аст маҷлиси намояндагон ба зудӣ созишнома дар бораи таъсиси як корхонаеро баррасӣ кунад ки имкон медиҳад солона дар Тоҷикистон то 20 000 тонна маводи тарканда истеҳсол шавад. Созишнома дар бораи корхонаи муштараки Муосирро ки бо сармояи Чин дар ноҳияи Данғара сохта мешавад, ҳукумат охири моҳи октябр барои тасвиб ба парлумон фиристод ва онро кумитаҳои маҷлиси намояндагон баррасӣ карданд. Созишномаи дутарафаро ҳукумат бо корхонаи муштараки Муосир моҳи март имзо кард ва ҳадаф аз он ба гуфтаи ҳукумат ҷалби сармоя ба Тоҷикистон, рушди иқтисодии минтақаҳо ва ба ҳамин тартиб боло бурдани сатҳи зиндагии мардум аст. Бештар аз 50% саҳмияҳои корхонаро тарафи Тоҷикистон дар даст дорад ва 49% онро як ширкати мутааллиқ ба Пизу Груп ки зоҳиран дар ҷазираҳои Кайман сабти ном шудааст. Бар асоси созишнома ҳукумати Тоҷикистон ба корхонаи Муосир иҷоза медиҳад ба истеҳсолу интиқол ва фурӯши маводи таркандаи моеъ машғул шавад. Як мақоми огоҳ аз созишнома дар суҳбат ба Радио Озодӣ гуфт ки сармоягузории чинӣ вазифадор шудааст ки тамоми таҳрро худаш аз аввал то ба охир сармоягузорӣ кунад ва бетаъхир онро мавриди баҳрабардорӣ қарор бидиҳад. Дар робита ба ин суол ки 20 000 тонна маводи тарканда барои Тоҷикистони хурд чӣ зарур аст, мусоҳиби Радио Озодӣ гуфт ки маҳсулоти корхонаи Муосир дар оянда мумкин аст ба кишварҳои дигари Осиёи марказӣ содир шавад. Фақат то соли 2013 бо ширкати корхонаҳои чинӣ дар Тоҷикистон 31 километр туннелҳои автомобилгард, 1700 километр роҳ ва 200 пулҳои хурду бузург сохтанд ва барои ин ҳама маводи таркандаи зиёде ба кор рафтааст. Мусоҳиби Радио Озодӣ афзуд, барои сохтмони лӯлаи гази Осиёи марказӣ ва Чин ки аз тариқи Тоҷикистон ҳам бояд гузарад, ҳазорон тонна маводи тарканда лозим мешавад ва онро берун нарафта ва аз дохил бо хотири кам метавонем дастрас кунем. қитъаи ин лӯлае ки аз қаламрави Тоҷикистон хоҳад гузашт 400 километрро ташкил медиҳад ва қарор аст барои бунёди он ба Тоҷикистон $3 млрд сармоя ворид шавад.